Про политику я не люблю говорить, про политику. Это не мое. Почему? Ну зачем? Ну, я тоже в политике не разбираюсь, девушка, так что извините, пожалуйста, меня. Ҳамин гуна посухҳоро мо ҳангоми суҳбат дар масъалаҳои сиёсӣ бо роҳгузарон мешунавем. Мардум аз назар додан дар ҳар мавзӯе, ки андаке ба сиёсат рабт мегирад, худдорӣ мекунанд ва мегӯянд, ҳеҷ ҳарфе надоранд. Ба назар мерасад, ки раванди дурӣ ҷустани мардум аз масоили сиёсӣ рӯз то рӯз барҷастатар мешавад. Ин эҳтиёткорӣ бахусус дар баррасии мавзӯи интихоботи ахир эҳсос мешуд. Иллат чист? Тарс аз ибрози андеша, набуди огоҳии сиёсӣ ё бетафовутӣ? Хай, мехоҳанд аз сиёсат дур бошанд. Ин сиёсат кори осон нест. Ҳар кас сиёсата бояд фаҳманд, сиёсати давлата, сиёсати мамлакати худо бояд фаҳманд, донанд, баъд дар бораи сиёсат гап зананд. Худи шумо, масалан, дар мавзӯъҳои сиёсӣ гап мезадед? Не. Барои чӣ? Ман модарам, ман муаллимам, ман бояд аз сиёсат дар сиёсат дахлдор набошам. Сиёсата касе бо сиёсат сару кордор доранд, бигзор ва ё ҳал кунанд. Мне кажется, в основном люди боятся этой темы. И или боятся, или не хотят об этом говорить. Ну, желания нет. А почему не хотят? Боятся, скорее всего. Чего? Да и много, по-моему, у них информации про политику. Беҳтар аст гап назанем. Барои чӣ? Барои он ки забони сабз сари сурхро барбор медиҳад, барои ин гап намезанам. Фикр мекунам, мардум аз тарс ин бештар хуб метарсанд, чун ҳамон гуна ки медонем, агар он як корманд як ниҳоди давлатӣ аст, ҳатман барои он, фикр мекунам, мушкиле эҷод мекунад ба ҳар расона интервю додан. Чун дар ҷое ки мо кор мекардем, масалан, телевизион, то он ҷое кор мекардем, барои мо, масалан, додани интервю ва ё суҳбат кардан бо як расона мамнӯъ буд. Чун аз паси ин ман чанд бор гап шунидам, ки маро ҳам даъват карданд ва кабинети директор, гӯё сарзаниш карданд, ҷанг карданд, ки хуб, ман мувофиқи шартнома ҳақ надорам бар як расона, ҳарчанд ки дар шартнома, баъдан ман шартномаро хондам, чунин як пункт вуҷуд надошт. Ман ҳақ надорам бо як расонаи дигар кор кунам буд дар шартнома, вале як назар додан ин хуб кор кардан ки нест. Баъди истиқлолият ваколатдорони давлат ва масъулини соҳаи робита бо фазои иттилоотии Тоҷикистон ва ҷомеаи шаҳрвандӣ хеле кӯшиш намуданд, ки тадриҷан ба ҳадафашон расанд дар робита ба гуфтан оид ба сиёсат. Аниқтараш, онҳо мардумро беҷуръат карданд ва агар шаҳрванде гап мезанад, бояд танқид бошад, дар сатҳе гап занад, ки боиси халалдор гардидани манфиатҳои доираҳои муайян, наздик ба раҳбарияти сиёсӣ ё шахси аввали давлат ва баъзе роҳбарони мақомоти қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқ набошад.